ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯзи мо оғоз меёбад аз руфту чини хона албатта ва умедворам то охири навор бо мо ҳастед. дӯстони азиз, айни ҳол мехоҳам камтар котлет омода кунам. Албатта ба мо фарш, картошкаи обҷӯшомадагӣ, чеснок, намак ва як дона тухм лозим аст. Албатта приправаҳо ва мурчу зира медозанд, аммо аз сабабе ки хонагиҳои мо намехӯрам, ба ҳамон хотир ман истифода намебарам. хуб, тайёр ки кардам, боз ба шумо пешниҳод мекунам, яъне нишон медиҳем. Побел карда дору задем, насиб карда бошад. Имрӯз бояд гул шинонем ва ният аст. Албатта бо мебинем ки чӣ гап мешавад. Дар ин ҷо мо гул дорем, рӯзи гап баромадааст, ҳоло бист ман ба назар шавам. Ин гуна гулҳо баромаданд, аммо дигар намудҳояшон насиб карда бошад мешинонем. боз дорем гулҳои зардак ва дар ин аие ки мебинем ки дар килонка ҳаст, дар ин дарахти банан аст. рости хостем ки қоқ нашавад, сармош назанад. падарам ҳамин гуна вай карда килонка чӣ духтан апликаш мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамин гуна вай рехт, қопа духтем, апликара рехтем, баъди вай килонка кардем. ак намедонам, духтарча мега банан дорад, лекин намедонам. баъд дӯстои азиз, ана ин намуд гулам рости гап хонаи мо да хеле зиёд аст. инаё садбарганд. моҳои апрел, май бовар кунед ҳавлини мо хушрӯ мешава, қафасон мешава ки садбарги сирхай, инаш садбарги сафедай. ну арчие ки мебинем ин хирш биромадагие да ҳавлинмон, дигар дилмо нашитканем, да ҳами байни замин истодагие. во чӣ навигари дорем мо, чун ба худо дига намедонам чия нишон диҳем, о қадар чизои интересне надорем гуфти ҳами мардум. чунки ман хона берун намеравам, ҳамаи чиз дар дурuni хона ҳаст. ба ҳамон хотир айни ҳол падару модарам ба бозор барои хариди рӯзгор рафтанд ва ман бошам хонадор, таомамро пухтам, корбори хонаамро кардам, ҳоло ҳам карда истодам, давом дорад. албатта хостам як видеоча карда ва баъдан боз пай корбори хона шавам. хуб, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. дӯстони азиз, умедворам то охири навор бо мо будед. якҷаҳон ташаккури зиёд ва албатта канали маро дастгирӣ кунед, лайк кунед, комментария кунед ва фаромӯш накунед ки ман бо шумо ҳастам ва шумо ҳамеша бо ман бошед. ташаккур.